جو سری کتفی بلندت تکیهگاه سر ندارم در همه عالم برم نیست تا تو را در بر ندارم. шуморо хушомадед мегӯем ба студияи радиои нав. تشکر برای دعوتتان. маслиҳатгари асосии шумо кист? генерали мо шефи мо модармونه. кадом одати кӯдакиятон то ба ҳол дар шумо ҳаст? вақте ки ба саҳна мебарам фақат мӯйҳоямро ини хел мекунам. шумо дар хурдӣ ба болои боми хона мебаромадед? саги ҳамсоя мара рости гап сахт газид аз банди пом. як 40 укол ба фикрам михел карда буданд. дар он вақт шояд шумо он қадар таҷриба надоштед? ман худам 3-4 сол аст ки човандоз ҳастам. шуморо мардум бо мӯи дароз дидааст, шинохтааст. ман бояд мӯйҳои сарамро умуман аз байн кӯтоҳ кунам. меҳрнигор ин корро ҳеҷ вақт накун ки ҳама аз ту рӯ мегардонад. комментарияҳо он қадар мусбӣ нестанд. бисёриҳо эрод мегиранд. ҳунарманд ки шудӣ бояд ки омода бошӣ барои суханҳои бад. агар ба шумо пешниҳод кунанд ки дар ягон филм нақш офаред, эк чотки синдур ки қимат тум кия ҷану рамеш бабу. пойҳам ким чӣ хел безеб метобанд баромада истодан. чӣ хел кунам ман ҳамин пойафзоли шуморо? бояд аз дукони ман як пойафзол гиред барои худатон. як хандаи дигар мекунам. тамом чашмакум. як ҷавони ношиносе бо ҳазорон илтимосе мефиристонад сипосе ман вале гурезонам.